یک لطیفه زنه камера мемохона полиция гиром мекунад. Девушка, 5 минут подождите, один будет. Буду духтара бин, девону қишлоқиям, қа маймун бория, ба ҳамқа хидмонам нито нигоҳ дорам. Ҳами гов ки омад гусала чиқор мекуна? Ӯ гӯда кам намедониса мега гов ки омад гусала мемаха. латифа. Писарбача аз дарс меояд ки дар сари дастурхон падараш нишастагӣ, хай кӯдак гурусна. Мегӯяд эй хонада ягон чинез хӯрем, баъд падараш файрод мекунад, мега бача меҷашин, аз куҷо омадӣ? Мега аз дарс. Мега имрӯз чӣ хондем? Мега расмкашӣ. Мега кани барор расми чӣ кашидӣ? Мега дадаҷон, падарҷон, ман расми мена лоилаи худамона кашидам. Мега ман расми хоҳарчам. Ман дар ҷаи расми ман дар паҳлӯяш. Ман дар паҳлӯи мо шумо падарҷон. О мегӯяд ҳамин дар паҳлӯи ман ҳамин сурати модарата накашидӣ? Мегӯяд падарҷон охир сурати модарама кашам. Ошакӣ мешазад. Замона пешравӣ, ҳама вайбер, телефон, одноклассник, имо, ютуб, тамом замона пешравӣ. Яке хорода хоб будем ки дар вайберам сообщение омад афандии тоҷикӣ, як латифаи тоҷикӣ. Мебинем ки навиштагия ки очам мурд. Мазанакои қишлоқ болои сарам омадан гуфтам бачам гиря накунина мо ба ҷои очат. Дилам пур шид. Отам мурд. Ҳама мусафедои қишлоқ болои сарам омадан гуфтам бачам гиря накунина мо ба ҷои отат. Дилам пур шид. 10 рӯз шид аз занам мурда. Ягон духтари қишлоқ намеояд буга ки ина ма ба ҷои занат. Як латифа. Як зана камера мемохона полиция гиром мекунад. Девушка, 5 минут подождите, один будет. Буду духтара бин, девону қишлоқиям, қа маймун бория, ба ҳамқа хидмонам нито нигоҳ дорам. ҳами гов ки омад гусала чиқор мекуна? Ӯ гӯда кам намедониса мега гов ки омад гусала мемаха. латифа. Як афитал. Як латифа фароз кин латифа ҳамакай ташрифа хайрдии шарифа сар кинему вазрифа. Сета донишҷӯ аз ҳар минтақаҳои тоҷикистони маҳбубамон ба душанбешаҳр меоянду донишҷӯ мешаванд. Якташ аз вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон, якташ аз хуҷанди бостонӣ, якташ як нафари дигараш аз шаҳри кӯлоб. ҳар се донишҷӯон хӯроки шомшона мехӯранд. Як тарбузак доранд. нав тарбуза куштанӣ мешаванд ки бародари кӯлобимон мега бародаро биён тарбуза намехӯрем. шавхо мерем касе хови свежи бибина, хови зур ки бибина саҳар қати мехеза ховуша нақл мекуна, тарбуза мекушанд мехӯра, шикамаки сер даст намераванд. мегӯянд хоб шавхо мераванд саҳар барвақт мехезанд. якум бародари бадахшониро мепурсанд, мегӯянд чӣ хоб дидӣ? мега ҳо рости гапро гӯям, мо аз бадахшон ба душанбе, онҳо аз душанбе ба бадахшон, мо дар паворот, онҳо дар паворот, мо сигнал, онҳо сигнал, онҳо ба дарё, мо тамошо. гуфтаранги кино нақл кардан мегиранд, мегӯянд шуд. навбат бародари хуҷандида мерасам. мегӯянд ту чӣ хоб дидӣ? мега рости гапа гӯям, ми як туфлак харидам, туфлакам почкамаш хонсосгӯ, ҳоли бувома гуфтам қати бучам як туфлаки нав роид мекунам. мегӯянд шуд. навбат бародари кӯлоби монда мерасам. мегӯянд ту чӣ хоб дидӣ? мега рости гапа бигӯм, ҳамеша хор рафтум, хом набурд қисм ҳам тарбуза хӯрдум. сета донишҷӯ аз ҳар минтақаҳои тоҷикистони маҳбубамон ба душанбешаҳр меоянду донишҷӯ мешаванд. якташ аз вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон, якташ аз хуҷанди бостонӣ, якташ як нафари дигараш аз шаҳри кӯлоб. ҳар се донишҷӯон хӯроки шомшона мехӯранд. як тарбузак доранд. нав тарбуза куштанӣ мешаванд ки бародари кӯлобимон мега бародаро биён тарбуза намехӯрем. шавхо мерем касе хови свежи бибина, хови зур ки бибина саҳар қати мехеза ховуша нақл мекуна, тарбуза мекушанд мехӯра, шикамаки сер даст намераванд. мегӯянд хоб шавхо мераванд саҳар барвақт мехезанд. якум бародари бадахшониро мепурсанд, мегӯянд чӣ хоб дидӣ? мега ҳо рости гапро гӯям, мо аз бадахшон ба душанбе, онҳо аз душанбе ба бадахшон, мо дар паворот, онҳо дар паворот, мо сигнал, онҳо сигнал, онҳо ба дарё, мо тамошо. гуфтаранги кино нақл кардан мегиранд, мегӯянд шуд. навбат бародари хуҷандида мерасам. мегӯянд ту чӣ хоб дидӣ? мега рости гапа гӯям, ми як туфлак харидам, туфлакам почкамаш хонсосгӯ, ҳоли бувома гуфтам қати бучам як туфлаки нав роид мекунам. мегӯянд шуд. навбат бародари кӯлоби монда мерасам. мегӯянд ту чӣ хоб дидӣ? мега рости гапа бигӯм, ҳамеша хор рафтум, хом набурд қисм ҳам тарбуза хӯрдум.
як латифа. як латифа. як зана камера меҳмонхона парисуса гиром мекунад. Девушка, 5 минут подождите, один будет. او دختر بین دیونو قشلقیام ق مایمون بریه با هم ق خدمنا نیتو نگاه دارن ҳамин гов ки омад гусала чикор мекунад? ӯ гуда кам намедониса мега гов ки омад гусала мемака. One, لطیفه. یک دختره که روز از یک تاجیک مهاجر با اصطلاح گستربکتر میپرسد پرسیتی وی نیست کشتی کتاری چست. تاجیک به ساعتش نگاه میکند که 12:55. لیکن از بس که هم دانستن زبان روسی برایش کمی مشکلی میکشیده است و گفتن اون بیسپیتی چست دشواری میکشیده است میگوید که دیوشکا 5 минут подождите, один будет.